Чӣ қадар иттифоқ афтодааст, ки яке аз мо нимаи шаб аз хоб бедор мешавем. Ҳоло фарқ надорад, ки ба кадом сабабе бедор шуда бошем. Сипас ба бистарамон дубора барои идомаи хобамон бармегардем. Маъмулан ҳамин тур аст. Хуб гӯш кун, бародарам, чӣ мехоҳам бароят бигӯям. Дар ҳамон лаҳзаҳои кӯтоҳ, ки бедор шудем, ин як фурсати тиллоӣ аст аз ҷониби Аллоҳи Зулҷалол ва бисёр муҳиму боарзиш аст, ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам аз он ба мо хабар додааст ва моро роҳнамоӣ кардааст, ки чӣ гуна аз он баҳра бубарем. Хуб гӯш кун, бародари хадам, ки ба ин ҳадис, ки дар Саҳеҳи Бухорӣ собит шудааст, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ мефармояд? Касе ки нимаи шаб бедор мешавад, сипас ин дуоро бихонад: ла илаҳа илла аллоҳу ваҳдаҳу ла шарика лаҳ, лаҳу лмулку ва лаҳу лҳамд ва ҳува ала кулли шайъин қадир, субҳаналлоҳ, алҳамдулиллаҳ ва ла илаҳа илла аллоҳ, валлоҳу акбар, ва ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳ. Баъд аз он гуфт: аллоҳумма ғфир ли, яъне ё Аллоҳи Зулҷалол, гуноҳҳои маро маоф бикун, бибахш. Ё ин ки ҳар дуое кард, дуояш иншоаллоҳ ба даргоҳи Парвардигори меҳрубон қабул хоҳад шуд. Ва агар билфарзе вузӯ гирифту таҳорат гирифт, ё ин ки намозе ки ҳам хонд, намози ӯ иншоаллоҳ қабул хоҳад шуд. Бародар ва хоҳари гиромӣ, ба маҳзи ин ки нимаи шаб бедор шудӣ ва бо хондани чанд аз ин калима кӯтоҳӣ макун, танбалӣ ҳам накун ва баъд аз ин калимаҳоро гуфтан дуоеро аз хайри дунё ва охират бикун. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо хабар додааст, ки иншоаллоҳ дуо қабул хоҳад шуд. Ин зикр бисёр як зикри осон аст, ки аз чанд калима ташкил шудааст. Онро бо тартиб ҳифз кун ва дилатро ба Аллоҳи Зулҷалол вобаста кун. Билофосила то нимаи шаб ба ҳар сабабе бедор шудӣ, худатро ҳушёр бикун. Нарав ба кофтукови гӯшмонакҳои наушникҳо барои музикае гӯш кардан ё ки ба кофтукови телефонот, ки аз Ватсап чӣ паёмҳои нав омадааст, то тамошо кунию гӯш кунӣ. Бигзор аввалин чизе, ки дар қалбу забонат ҷорӣ мешавад, ин зикр ва ёди Аллоҳи Зулҷалол бошад. Ин зикр ва ин фазилат ва тавфиқ ҳеҷ ниёзе ба вузӯ ва таҳорат гирифтан надорад ва ҳатто ниёзе аз ҷойгоҳи хобат ҳамхестан надорад. Танҳо чизе, ки ниёз аст, эҳтиёҷ дорем, ин аст, ки дилатро ба Аллоҳ вобаста кун, то тавфиқи чунин саодатеро ҳосил бикунӣ. Барои ҳамин дуо кунем, ки Худованди меҳрубон дилҳои моро ба худаш вобаста бигардонад ва ба мо тавфиқи амал кардан ба ин зикрро ато бигардонад. Худованди меҳрубон ҳар касе ин видеоро мунташир кард, барои ӯ аз ҳар тангию парешонӣ кушоишро ато бигардон ва аз ҳар проблемаҳо раҳояш бигардон ва рӯзии ӯро аз ҷое бирасон, ки аслан дар гумонаш ҳам нагузашта бошад, ва ӯро дар ин аҷр шарик бигардон. Омин.